Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Чун ҳар вақта дар экранҳои шумо барномаи «Гапа росташ» ва ровиёни барнома ман, Маҳсуҷа Баҳодуров. Ва ман, Санҷар Шерматов. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯза имрӯз гапа бо кӯта мекунам. Барои ин имрӯза меҳмони мо аълочии фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, шоир, сони муаллим бо сони ҳофиз Маҳками Баҳриддин. Марҳамат. Ассалому алайкум, Маҳкам ако. Ва алайкум ассалом. Ба ҳаматон салом, ба ҳама тамошобинои ҳамин барномаи «Гапа росташ» саломи гарму ҷӯшони мо. Раҳмат, ако. Раҳмат. Хуш омадед барномаи мо, акоҷон. Саломат бошед, саломат бошед. Дурустми шумо, нағзми шумо? Шукр, шукр. Монда нашуда корка гаштидми? Кор карда гаштем, мана. Шуд. Аз кор кам накунад. Ако, мана чӣ хеле ки агар барномаҳои айн пеш дидагӣ бошед, барномаҳо ибора аз якчанд рубрикаҳо. Якумаш камакак бошадам биография дар бораи худатон се мегӯяд, тарҷумаи ҳол мегӯяд. Тарҷумаи ҳол. Тарҷумаи ҳол. Акун соли таваллудатон, куҷо таваллуд шудагӣ, куҷои хондагӣ, ҳам кӯтоҳакак хушрӯй карда як дар бораи худтон гуфтатид, беҳтарин мешавад барои тамошобинони азизи мо. Ман соли 1980 80. дар ноҳияи Зафаробод ба дунё омадагӣ. Зафаробод. Ба дунё омадагӣ. Падарам аз водии Зарафшон, ноҳияи Айнӣ, деҳаи Шамтуч, модарам аз ҳамин Гулистон, ҳамин пеши мактаби 15 шаршараку, модарам аз ҳамин ҷа. Ман худам ҳозир ҳамин пеши шумо ва ман ҳамин баъд аз хатми мактаб факултети санъати Донишгоҳи давлати Хуҷанда хатм кардагӣ, ҳам коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон Ҳофиз, ҳардушона ман хондагӣ. Ҳам коллеҷа тамом кардагӣ, ҳам институти санъат. Бале. Шумо Зафаробод ба таваллуд шудагиме? Бале, бале. Ман намедонистам. Ман шумо Айнӣ ба таваллуд Мана шудагӣ. ҳамеша айни мекардам шумо. Айни мо аслаш, агар ваи Не, решамоя гирем, агар Шумо куҷо калон шудагӣ? Калон шудагӣ мо то ҳамин ваи мактаби Зафаробод ба калон шудагӣ. Мактаби Зафаробода хондагӣ? Мактаби Зафарободи, мактаби рақами 5-и Зафаробода хондагӣ. Мактаби 5. Камакак мактаби 15 ба ҳам хондагӣ. Инҷо? Не, ин 15 не, ҳамонҷо ба хондагӣ. Мактаба ҳамаша Зафаробод ба хондагӣ. Ҳамаша Зафаробод тамом кард. Инҷа сони коллеҷи санъата хондагӣ, он вақт омӯзишгоҳи санъат буд. Омӯзишгоҳи санъат. Баъд аз он мана баъд факултети санъата тамом кардам. Мана ҳамон рӯзе ки диплома дастамо ба гирифтем, то ҳами ҳозира муаллим. Ин ҳозир шумо институт ба ид сешба хондагӣ? Мо сурудхонии халқӣ. Сурудхонӣ, ба? Сурудхонии халқӣ, классикӣ, сурудҳои ҳами халқия мо бачаҳо ба ёд метиҳем, ки ҳами гумшуда набуравад. Соли чанд адо кардагӣ шумо университете? 2004. 2004 адо кардагӣ бошед, якум суруди худатона кай бировардагӣ шумо? Суруда? Суруди ҳамин авторский мегӯяд ку. Соли 2005 суруди хостгорӣ хондагӣ ман. Ва шеърашам худатон нависагӣ? Шеъри худам, оҳанги худам. Оҳанги- Худам мехонам, ҳам вақт саршудагӣ буд. Беҳтарин. Ҳамкурсотон ким ҳозир? Ягон кас вақти шумо хондагиҳо, ҳофизо ҳаям? Ҳаку ман гум, мумкин шумо мешиностоми, намешиностоми. Ғолибҷон Юсупов ҳаянд якта. Кадом, кадом? Кадом Ғолибҷон? Юсупов, Юсупов, Шӯҳрати Расул. Авоям ҳамкурс. Ҳамин хел, агар ҳамин одамои шиностон, агар Шӯҳрати Расул шумо ки хондагӣ? Ҳа, мо кати хондагӣ, Шӯҳрати Расул. Шумо ёш неми? Аз мо ёшу. Ман акнун баъди вай ки хондагӣ, баъди мактаб омада, коллеҷе ки хонда омадагӣ. Ҳа, ино ҳам ё ки коллеҷи ҳамкурс. хонда, сони институт дарондагӣ ку. Соли худашон киди, не, сали хутарако ки хондагӣ. Ғолибҷон як сол аз ман хурд, 81, 1981, Шӯҳрати Расул 1982. Лекин дар коллеҷи санъат ман ҳамроҳи Аъзам Болтубоев, Ҳа, ҳа, Азам. Дилноза Каримова, Зайниддин Каримов, мо ҳамо мо Ҳамотон қачи хондагӣ. Ҳамроҳ мо ҳамҷа Беҳтарин. хонда тамом кардаги Ва будем. ҳаям ҳофизои вай. Баъд мана навозандаҳои, беҳтарин навозандаҳо ҳастиянд, ҳамино кати тамом кардаги будем. Не, нас. Акун шавқи шоирӣ чӣ хел омад шумо, ако? Ё ин биям хондидми шумо? Не, ин ба бо хондагӣ монем. Ман аз ҳамин майдаким, вақте ки ҳамин шеърхонӣ ба бисёр, ҳамин адабиёту вай ба хушам буд, сурудхонӣ ба. Ҳамон вақте ки майда будам, ҳамон синфи, намедонам, ҳафт, ҳашт будам, як чор мисра шеър навистагӣ будам. Хиёл кардам, ки ман шоир шудиям. Ҳамон чор мисраи нависте. Чор мисра. Не ки ако ҳозир қариб ки, агар ми хато накунам, 1000 та гузаштаги ҳофизо ба суруд навистагӣ. Худама шоир ҳисоб намекунам, чунки вай то ба пои шоирӣ ба расидан ба фикрам ки ми умра тамом кардан дар кор то охира. Ако, ҳамо якум чор мисраги шеъритон ёдтон ҳаме ҳозир? Ҳа. Навистагитон? Ҳа. Ҳаво қоил кунед. Лола баромад дар лабаки ҷӯ, лолаи зебо, лолаи хушрӯ. Ҳамин аввалин шеъре ки ман Худатон худам навистагӣ? навистам, синфи ҳашт будам. Ана ҳамин. Беҳтарин. Шеъратон ягон газетаҳо? Охиринаша ҳозир навистам. А? А, ҳозир. Барои барнома мо? А, охиринаш ҳозир. Ҳамин то? Баъди ин нанавистиям. Як қоил кунед, ако, як қоил. Ҳамона хондатиам ме? Чӯ не, чӯ. Не, не, дар бораи барнома ме? А. Ё охир мехонед? Охир ба ме, а. Охир ба, ҳа. Чӣ ме? А, хай, охир ба. А, майли. Охираш ҳисоб. Қабул? А, адои ҳисоб. Не, ино мегуфте ки якуминашам, охиринашам вай ёдашонанде. А, шуд. А. Тамом, тамом. Дига мобайнагиш ёдам ба не. Ако, ҳамин тӯли вайтон фаъолияти эҷодитон ба ғайри ҳофизигӣ, ҳозир ҳамин именно дар бораи шеър гап бурафтосу, ҳамин шеърҳои машҳуратон ки ҳофизоям машҳур шуда бурафтагиҳошона ягонташ ҳамту гуфта метавонед ме, кадом шеър киди ягонта ҳофиз номдор шуда бурафт? Номдор шуда бурафт, хаст, мана шодравон дӯсти мо Дамирбек Олимов, «Зулфони майдадорӣ», А, шумо «Лаби нависед? гул хандадорӣ», ва ина хондагӣ. Анвар Ахмедов «Эй лабакот асал» хондагӣ. Мана бо ба қариби Рустам Азимӣ «Ту дар рагҳои қалбам хона кардӣ», Ҳа, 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 ҳа. «Касе мисли ту нест, э бехабар», мана ҳамин гап. шеърҳо. Баъд хай, бо бисёр агар гӯем, Ҳамин буромадан мегирад. Шумо ҳофизҳо мӯл шеър менависед ки ҳама ва навистаги шеъратон суруд шуда омад, хит мешавад, ҳама мефаҳмад, ҳама мехонад, лекин мӯли кас намедонад ки вай шеъри шумо. Мисол, ягон ҷо шиштед, ягон ҷо шиштед, масалан, ресторан бибин, ягон круг бишиштеду ҳамон ресторан ба ашула шудост, ашула шудост, ҳама ҳамин суруд зӯрда эсэсин гӯдага, шумо мегӯед: «Ин шеъраша ман навистагӣ», гуфте? Не, бисёре вақт намегӯ. Ким нависта бошад ами шеъраша, гум, надонам, мегӯд ваҳоя. Ки нависта бошад, зӯр нависта. Лекин зӯр навистасан, гуфта имонида. Ҳа, гуфт, шумо навистагӣ не, гуфта худашон савол. Ино неки масъалаи хоксорӣ ба номер один де, ҳа, не, ман не гуфта мемонам. Сони якта сурудтон буд, «Анжелика». Ман барам. Ман медонистам ки ҳаминҷа мебиёред. Бевай намешавад. Ман ҳамин саволо медодагӣ будаму ягон бор шумо, масалан, лекин додагӣ набудам то ҳамин рӯза кор кардагӣ мо ваю ҳозир тиям саволе чӯ яко именно «Анжелика». Ман ҳамин чиза акнун маҷбур шудам, ҳамин савола бисёр дар ҳама ҷо ки ҳамин савола гуфтанд. Хай, акнун ваяша намегӯям, ким будагиша. Якта дӯсти мо ҳамин Россия ба як духтар ба ошиқ шудагӣ. Вай дӯсти ман, акнун номаша намегӯям, гӯм агар ин ҷанги оилашон бо ҷанҷол нашавад. Оилаҳоя тинҷ монем, оила мустаҳкам истад. Асос. Ҳамин ман ба илтимос кардам ки ягонта суруд дар бораи ҳамин духтари рус хонед, ки ман ҳамин ба тӯҳфа кунам. Акнун вақти серкорӣ, вақти ҳамин сезони тӯй, вақти вай ҳамин ҳар рӯз як бор мепурсад: «Чо кардед кори мана? Чо кардед? Чо кардед кори мана?» Чо кунам, гуфтам, интернет ба даромада кофта сурудои русӣ вай гум, ту якта духтари рус буромад. Бинам, устод Убайдуллои Каромат. Убайдуллои Каромат, аслаш ин суруди устод Убайдуллои Каромат, ино аз ба таври суруд хондагӣ? Суруд хондагӣ, не, не, суруд хондагӣ ва ё суруд хондагӣ, муаллиф ҳам шеърашам худашон навистагӣ. Ман ҳама гирифтам ҳамонаю, кора осонтар карда. Вай одам «Катерина» гуфта хондагӣ. Шумо Катерина Анжелика. Анжелика гаронда, лекин ман устод ба телефон кардам, рақамашон ёфта: «Устод, ҳамин мешад ми ман ҳамин суруда хонам?» «Хондан гиред, майлаш, клип кунам чу, клипам кунед, майлаш». Номаша дига кунам чу. Номаш ба дига чӣ монам? Гу, ҳамин хондан гиред, ман иҷозат додам, мешуд. Тамом. Бисёр инсони хоксорӣ, бисёр инсони самимӣ буданд устод. Ман ҳоли рӯбарӯ нашудем, лекин ҳамин тариқи телефон гап задам. Ҳамин як бор гап заданам ба рад накарданд. Ҳамун шеъре навис вая суруда кадид. Карда. Вай ошно. Аввал mp3 кардам ман вая. Тиям вай одам аку чихе мегӯяд, розӣ неиде, кане як сурудаш ҳам як аку духтари рус вай кунем. Аку гӯш кунед, гуфтам, ҳами майлаш, ман mp3-ша кардам, хай вая суруда гирифта як аранжировка кардам. Аку гуфтам, исунаш клип кардан дар кор, вая камакак маблағаш, маблағаш ман спонсор шуд, гап нест, гуфтам, шумо спонсор бошед. Ага, он вақто вай набуд, чӣ мегӯдем, ту Душанбе Сити банк кати мепатфтед, он вақт паспорта гирифта банк па рафта соати 8 ба меистодед. Очират бистод. Рафта сони ҳамонҷа маблағи клипа гирифтаму баъд хай ҳамин суруде ки тайёр кардам, хай наворбардороя гапзанон кардам, вай кардам. Ана баъд сони духтари рус Ковиков нест, вай духтари рус фақат очаҳо мондагӣ. Хайрият, якта наворбардор Рустамҷон, як наворбардор Рустамҷон гуфт ки ако, ман ёфтам ӯрусаша, қанда занед. Гуфтам, ёфта бошед, гирон биёред, гуфтам. Вай гуфт ки шумо тоҷикаша ёбед, аку вай сценария навистем, хай тоҷикаша ёбед ки ҳамин рола бозӣ кунад. Баъд сони якта шогирда мо буд, Рамшедҷон, олям шогирда мо, Рамшедҷон, якта шогирда мо ҳаст, вая мо муаллим. Ман шинохтам примерно, ки ким гуфтост, вая як дусет клип кардагӣ буд. А, Рамшед Ғафурӣ. Ғафурӣ, ана, раҳмат. Бояд ки ҳамин рол ба ҳамун Рамшед Ғафурӣ бозӣ мекард. Вай мактаби Ирфон ба дарс медод. Вай мактаби Ирфон ба ман ҳамон рӯз 5 соат дарсаш будааст. Ҳамон рӯзе ки мо сабт мекунем, ман то директора баромадам, ҷавоб надодам. Вай ки вай охир вай мактаб ба бачаҳо маблағ додагӣ, вай мактаби хусусӣ, баъди дарс охир вай чӣ мегӯяд, офтоб баланд мешаду соя мефуроду съёмка мешад ку. Месӯзад, мегӯяд. Пеш аз клип баромада шумо ӯй мекардид, ҳам хел вай зӯр шуда, хит шуда бурафта? Не, ман фикр кардам ки ҳамто як ҳамун ошно ба мети ҳам хурсанд мешаду. Хурсанд мешад, гуфтам. Ва одам пулиша додаги, ино коршон не тиян шуд будаги. Якта чиз ки мӯли вақт, масалан, ҳаёти худам ягон хел чиз шавад, ман ошном фута гап мезанам, да ягон кас ба рассказ кунам. Не, и ҳаққони ман набошад, ман Россия, ман Россия набошам, ман зиндагим ҳаминҷа ба мисол инҷа ба Анжелика нест. Ягала Анжелика буд вақтанда. Ино ҳозир гуфтозгишон вай духтур якта одам касал шудаги, манаха манаха дадаш мегӯд, мувофиқ гуфтозя. Ако ози ҳами ошном дида истодагӣ бошад, агар худаш мумкин ягон ҷо ба ягон комментарий нависад, раҳмат. Ана баъд ба ҷои вай якта Шоҳраҷаб гуфтагӣ бача, ваям ҳозир Ваям шинохтам. Шоҳраҷаб, Шоҳраҷаб ба телефон кунам, вай хоб бедор шуд. Шоҳраҷаб, хезид, гуфтам, вай якта рол рол ма ҳозир ма ҳечи тайёр не, ришам гирифтагӣ не, вай не. Шоҳраҷаба рафта бедор карда, рафта саҳар кати ҳамон парикмахерс дарода, ришоша гирифта, мо гуфтагиома мекунед, гуфта, яке тӯпи тоҷикест, парашба пӯшондему гирифта бурдаем ҳамин табашари худамоба, ҳамин табашари худамоба, ҳамин чиза наворба гирифтем. Ҳозир ба ғайри ҳамон Анжелика бо ягон ваятон ҳайми ту хит ҳайку ҳомма медонистед? Се буд, ҳозир айдан буромад, хиташон мӯ ака. Акун якум хондагӣ сурудам ҳамон вақташ ба суруди «Меравам, меравам ба хостгорӣ» хондагӣ будам. Анамун вақт ҳами хел ҳамин суруд бисёр вай шуда буд, ки тӯёба то панҷ бора мехондам ман. Ака, сони ҳамон суруди ини устод се буд? Абдулло. Абдулло Султон, ҳа, зулфи гаҷат амбар. Анамони шумо хондагӣ будид? Бале, якум баъд аз ҳамин устод Абдулло Султон ман ҳамина хонда будам, чунки ин кассети ҳамин устод Абдулло Султон буд. Мо ма амайдаки ҳамин суруда вақте ки мактаб мехондам, медонистам ҳамин суруда. Ана, раҳмат. Ана мана манам мисол ани шумо пеш ини вай одаме намедонам, асо пластинканда будми ё кассетанда будми, гӯш кардагӣ будиму, сони шумо буровардиду баъди определённый вақт ҷим шуд. Лекин ҳозир куҷое намонедгар, ӯзбекам хонд, эронам хонд, афғонам. Ҳозир ба ғайр аз ману устод Абдулло Султон дига ҳама мехонад. Ҳамун чиз. Яке устод Шодравон инсони хуб буданд ва ё якта тӯй ба вохӯрдагӣ будем, ман бисёр хурсанд шудам, гуфтанд ҳамин. Шумо хондагитон. Ҷояшон ҷаннат шавад. Ака, вақтшанда ҳамин ваятон хофизи хофиз буд, пикатон ба як рӯз чанда тӯй рафта шумо, ҳама мӯлаш? То чорта тӯй рафтагӣ ман. Як рӯз? Як рӯз. Саҳар оши наҳор рафтагӣ. Он вақто ин ваё Домуталбону писартӯю ин соат ба ин соат, ин соат ба ин соат. Ман ҷош омадагӣ, ки ҳамин Ғончи ба якта тӯй рафтем. Ғончи ҳама қишлоқи болош Ростровуд гуфтагӣ тӯям ҳаст. Ҳамин соати 10 ба унҷа ба сар мешад, 11 ба сар шуд. Унҷа то бо ҳамин ваяш ба маркази ҳамин Ғончи баям тӯям ҳаст. Ҳам ту кели домод кати баробар омада расидем. Ман якумин бор бо анҷоми лойолуд ҳамон ёрёра хондагӣ. Келин домод даромадааст, мо рава акувай унҷа раҳо сал вай буд, лой буд, мошина вай када, мошина тела када, мисол вай кадем, кафшо шимо лой, дига илоҷ нест, вақт нест, ки вая шӯем. Келин домод даромада истодааст, мо аппаратчи даромадаги, ҳами якта ҳами динамика калонкая якташа ба зур қӯш кард, ҳамон кати ёрёр хондасиам, анҷомо лой. Ҳайрон шудааст, ки шаҳри Хуҷанд омадаги ҳофиз лой ҳама ҷош. Ёрёро хонда, ҳамту баранда ба дода, он туш ба рафта анҷомои лоя тоза карда, дигар анҷомо бо пӯшида буромадаги. Вай вақтанда тӯйхонаҳоям лой будагиде, саҳна лой бу, одамо усул мекардаги. Ҳама пашти хона. Тӯй ҳавлиба шудагӣ буд. Ако, ин одами гапшо гӯш накосид. Вай вақтанда манихе шароитон набудаги. Шароита бинед, ина бинед, ҳозир тӯйхонаҳоя бинед, агар хиёлатон хонатон набуравед, ҳама тӯйхона ба зиндагӣ кунед, монед. Ҳозир келиндомотон, масалан, ЗАГС мекунам гӯд, мана фотосессия мекунам гӯд, мана хе эванте ҷоин ҷо омда. Фотозонаҳо. Зиёда аз 20-та локатсияҳо, куҷо ки хоҳанд истода, суратҳои гифта, ЗАГСашонро гузаронду, банкеташонро гузаронду, мебараванде. Медови месяцам даҳкор не, мана инда бинед. Ин нозу неъмата бинед, ало мегӯед, анҷо Нури Маъруф тӯйтонба самбӯсами, мантуми, мурғми, чизе хоҳед мефсонад. Мебиёрад, беҳтарин таома мехӯред. Ҷудо агар ташна монда, хаста шавед, агар мана энергетикои тисевин ҳай ҳамту якчи мегириду. Нерӯбахш. Нерӯбахш, чӯ не, ина мезанед, ако қувват метиҳад. Кени, ако, гиред шумо. Бемалол, бисмилла. Як мазза бинед, кен чихе. Ин маҳсулоти ватаниде. Тоҷикистон мебурад. Беҳтарин. О, зур. Ҳозир камкак монда шуда будам, ҳам тӯри ондоса кун. Ин ҳамин энергетик тоҷикиш ба нерӯбахш. Нерӯбахш. Ҳамина нерӯбахш гуфта гардем, намешавадми? Нерӯбахш гӯем агар, ҳама ҳайрон мешавад, ё одат мекунад, ё ҳамин чиз модда мешавад. Ако, инчанд якти чиза шайде, инҳо ширкати ватанӣ, яке ҳаракат кардосиян умуми ҷаҳонӣ шаванд, мисол, дигар давлатҳоям бирон. Барои ҳамон якумаш номаше Т7 мондагишон дею Т7 мондан, барои англисӣ вай кардан, даровардан. Дуюмаш ин ки ако энергетик гуфта майдаям, калонам ҳама мефаҳмад гуфта, албатта нерӯбахш ин. Мисол, агар куллан тоҷикӣ гӯедагар, гапитон 100%. Ако оммава ҳам чиз шишта мондагида. Энергетик. Ҳама ин чиз ба аҳамият наметиму. Ҳамун темаи ябор гуфтагӣ будем ку, масалан, об гарм кунака Аристон мегӯяд ҳама. Ҳамун чиз мондагӣ. Аристон. Ҳамун бройлерми, бойлерми се мегӯяд, аслиша гӯедагар котёл. Об гарм кунак де. Хай, майлаш, об гарм кунак майла, отвёрка чизе? Отвёрка. Чизе отвёрка? Чағзанонак. Тоҷикиш мегуфт? Тоҷикиш ба. Шумо як рӯз ёфтагӣ будед, ҳамуна пустагӣ будед. Чархгардонак. Чархгардонак мешавад ме? Ҳамин хел гуфта тарҷума шудаги, чархгардонак. Отвёртка. Рафта отвёртка дар кор шуда, якта чархгардонак тед манба мегӯяд, вай сараш чарх мезанад худаш. Ако, ако, якта чизе аҷоибиш ҳамиҷанда, ки вақташанда Эрон калимаҳои бегона вай лексиконашон бурорим гуфтагинанда, баъзе чизҳо омда дармондагӣ буданд. Например, самовар кади вай бе энержи бе ваҳо энержи мегуфтиянд. Энержи. Мо барқ мегӯем. Ҳозирам ме? Мо барқ. Ваҳошми шита мондагӣ, забони мо барқ мегӯем. Барқ мегӯем. Қуввати ба электричество барқ мегӯем, ваҳо энержи мегуфтааст, лекин самовара Перевод натонистаги, асаби он ки ва худаш арасия омдаги ва ҳова, ва калимаҳои аму ҳова шита мондаги форс, забони форсиве. Хай ку, ин чизҳо аҳамият наметим, худо хоҳад, ҳамаш мана бачаҳо мондаам, хеле чизо мӯ бренд бишта мондаги. Не, баъзе чизи худи тоҷикӣ ҳай, ки мо худамо тоҷикҳо мумкин надонем. Акнун ман намедонам, ина масалан ман илм кати исбот кардагӣ нею, ҳамту ба фаҳмиши худам. Ҳамин калими бозор мегӯем, бозор. Ҳами ба фикри шумо, бозор чӣ худаш? Бозор, бозор ҳамина як ҷое ки ҳама ҷамъ мешуду савдо мекунанд. Не, фаҳмидам. Зор зор гир ки мебуромад. Не, ман ҳамин калими бозор Одамое ки ягон чиз бе зор бошад, рафта мехарад. Не, ҳозир гӯш кунед, де, мана бозор ба фикри ман, масалан, ягон ҷо, масалан, мана, мана ҳамин ҷое бинед, мана ҳамин ҷо чизе, ҳозир мана ҳамин гулҳо, гули бисёра чизе мегӯем? Боғ. Гулзор мегӯем. Гулзор. Гулзор, тӯриме? Гули мӯл ҷоя гулзор мегӯем, ҳамин хелме? Гулзор бой. Мисол, ҷое ки, мисол, сабзои алаф вӯй, чаманзор мегӯем, ё боғ мӯл бошад агар, дарахтзор. Мисол, себ мӯл бошад, чизе мегӯем? Себзор. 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 Бозор ба чизе мӯл? Ёбитон, ҳами ҳарди шумо ҳам савол ҳамин рӯз. Бозор ба чизе мӯл? Бозор ба чизе мӯл бозор ба? Чизе мӯл? Бор. Борзор. Борзор будаги, значит. Реша гирон пафт. Реша гирон пафтаги. Ре акун, ре талаффуз карданаш акун сал мушкилтар ку, борзор, борзораш вай бозор, бор мӯл будаги ҷо, борзор, борзор, бисёр бор мӯл будаги ҷо. Шумо Ин фикри шумо? Ин фикри ман. Ман ҳамин хел ҳамин чиза, ина масалан ман ба ягон мисол, ягон таърих, ягон ҷо, мисол, ман исбот не, аз фаҳмиши худам, ба хаёли ман ҳамин чиз борзор. Интересно, интересно. Ако агар ихлаке гӯем, агар мисол ба баъзе калимаҳои реша кофта буроем, агар мумкин ҳамин хел ҳозир гуфти шумо боем, ҳар хел пайдо шавад. Ин чиз ба шумо ябо ягонта филолого кади бошитак вай кунед, мумкин ягонта диссертатсия менависид, ягон це мегӯяд. Нобелевский премия. Ҳа, не, нобелевский набошадам, аку ини худо мо ягон унвон мегирид ми ҳамин масъала. Хай, масалан, ман ҳамин калимаҳои, мисол, рақамҳои мешуморем ку, мисол, 12, 13 мегӯем, ҳамина масалан кӯтоҳшудагӣ 12, ду боздаҳ, се боздаҳ будагӣ. Дӯст мемона, ако, ман минси намедонистам. Медонедам, муаллим, аку муаллим ҳамин як чи ёд доданаш закор. Муаллим як чи ёд доданаш закор. Ҳаминҷо омдам, ягон зиёд дода. Равам охи ҳамин хел адаб. Век живи, век учись мегӯяд ку. Ё муаллим ҳамин хел ёд мегирад, ёд метиҳад. Ман, мисол, куҷое ки равам, як чи ёд мегирам, тонам як чи ёд метиҳам. Беҳтарин. Ҳамин хел. Ҳозир тӯйба рафтосид? Бале, чи бане? Аку пурсида айбаш не, ваитон чӣ хел, чӣ мегӯяд, ве прейскурантатон? Прейскуранташ чизе мешад худаш. Нархноматон. Нархнома акун якта гап гумни, ҳами тӯй ба рафтам, хурсандӣ кунем, нархнома. Беҳтаринаш. Мо барои ҳам ту мерем. Ҳами шумо тӯй кунед, ман 3 рӯз хонатон мерам, меистам то тӯятон адо шуда. Пултит бетар қимат мефурозӣ. Ҳамин хел зиёфат медоронам, ки ҳамон пули договор тиям беҳтар, договор кунам беҳтар буд, мегӯям. Зато ман бепул мерам, бепул мерам. Як вай мегӯяд, ки як ҳофиз тӯятон ба бе, аку намегӯем номашон, тӯятон, тӯи ман ба бепул мебиёд, бепул мерам, мардакча, бепул мерам, бепул мерам, пул кати мебиём хонава. Ягон сум намегирам, бепули бепул мерам, пул кати мебиём. Ҳамин ба мо ҳама вақт ҳам ту хизмат мекунем. Хуб, ако, ҳозир шумо ҳофизӣ мекунед, шеър менависед, бо муаллим шумо, ғайр аз ҳамин чизо бо ягон хоббитон ҳайме? Ғайр аз ин чизҳо қариб ки чи вақт намемонаду, хобби хоб будагиста, дига чизе мемонад. Меҳмонои мо асёқ ҳама ба хоболуд омад ме. Чӯ гӯед, чӯ чандинта меҳмоно нагӯем, агар Ин хеле аҷоибиша. Ҳозир ман як чиз меситам. Он шахсоне ки тӯи ки связаны, ҳамашон ҳамин гапа гуфтанд. Хоболуд. Ҳа, хобим, хоб будаги зе мегӯям. Мӯлтар творческий одам мебиёд. Ҳамахе. Хоб намерасад. Лекин не, хай, мисол, ғайр аз ин ягон бо ягон чизи дӯст доштатон гӯедагар, хай, ман одатан ҳамин лаби баҳр ба танҳо шитана нағз мебинам. Ман ҳамин агар ҷоҳои танҳо танҳо хилват ба, агар ягон кас мана мумкин дидагӣ бошад, лекин ман основно ҳаминҷа ба рафта ҳамин Оромӣ мехоҳед? Мавҷи дарёя. Яъне оромӣ мехоҳед? Танога ҳамихе моменти дидам, он то натарстон. Натарстон. Ман дам гирифт, тосиям кунед. Девона шудааст нагӯед. Ҳай, ако ҳамихе одамо ҳай. Манам лично баъзе баъзе ягон ҷо рафта набошадам, ё ҳайку телефонро мекушам. Чаки деволба рафтам тики. Буту ҳиҷо намебуром. Баъзе ҳамихе мешавад. Ин чиз норма, чи не нормал. Ана ҳамин чиз ҳаст манба, ки ман ягон маи қапими, футбол бозими. Не, не. Пешам буд ме ин чиз ё с возрастом омад ме? Не, не, буд, ин чанд Майдагитон ҳамихе не, қилиқ. Майдаки не, ҳамин чанд солагӣ мегӯям, ҳамин 40 ба наздик шудан. 30. Одаме ки эҷод мекунад, оромӣ мехоҳад, назари ман бакун. Мумкин ки Хиёлам ягон хел ғайр аз Шумо садои табиат ҳайку, дигар на ягон хел садои мошин бошад, на ягон хел тақар пақари, мисол, устоҳо бошад. Бисёр вақт хайроқума як ҷоҳои ваяш рафта соат баъзе мешинам, ки 2 соат шиштаст, ман шиштиям як ҷо. Баъди ҳамон ягон илҳом мебиёд, мисол, ягон чиз? Ҳам илҳомо ҳамонҷа ҷамъ ҳамонҷа? Худе ки ҳамин телефона заряд мемонед ку. Заряд мегиред. Ма ҳамонҷа заряд мегиред, перезагрузка мешавад. Одам худаш природа ки вай кунад, гир беҳтаринда худаш як ду заряд мегирад ҳаққона. Ҳамин хел. Ако общий ҳамин давоми ҳаётатон ба чанд дона шеър навистаги шумо? Ҳисоб накардиам, рости гап. Приблизительно. Хай, таги 1000 будагист. 1000? Ҳа, чунки вай охир ин навистагӣ, навистагӣ хона ба ҳозир як бор ҳисоб карданам лакор, як қариб, хато накунам, як 20-та дафтар, ҳамон дафтари умумӣ ҳайко, общий тетрадь, 20-та буд. Ҳозир вай 1000-та гуфтозгитон, ҳофизова нависта додагитон ҳам туям ҳая ё фақат? Не, не, ҳофизова нависта додагим кати ҳамаш гӯем, агар хай мумкин 1000 набуродам, ҳамин наздик мешавад 1000 ба. Бо вай нанавистагӣ чӣ қадр ҳайде? Хай. Ҳозир иштагиндаам камакак чорқатор гуфтед, вай гузашта бурафт, масалан. Ҳа, и хел нагуфта гуфта бурафтагиҳомам ҳисоб кунем агар, хай. Ҳамай 2000-та мешавад гӯед. Шояд. Ҳамин масъала ба ҳамин вай ба шеърнависитон ба вай ба шогирде ки дили пур киди гуфта метавонед, ки ҳамин бача ман мисол ёд гирифта ҳамин шеърнависӣ ва зӯр ҳозир гуфта метавонед, ягонта шогирдатон ҳастми? Шеърнависӣ, суруднависӣ, мана вай якта бача ҳаст, Ҷонибек номаш, Исомадинов. Ҳамин мо худамо дарс будем, тӯяшам худамо гузарондем, бисёри чизо кати мо вая мо ҳаст, ҳамин алоқа мо ҳаст, ҳамин гап зада, ягон чиза аз ман пурсида меистад ё вай карда меистад. Мана ҳозир, мисол, Устоз шумо вай будам? Бахтиёр Давлатов ҳастиян, якте дигар. Медонам. Ваям ҳозир Ваё ҳам ҳофиз. Ҳофиз, шоир. Анамин ҳозир мо ҳамкорӣ мекунем, мо дӯсти беҳтаринам. Ваёам одами нағзнаки. Не, маҳкам дӯст не, шогирдатон ҳайме? Ҷонибек Исомадинов. Анамин шогирд. Шогирди шумо. Вай чи, ҷанатон Ҳабибҷон Баҳриддинов? Ваям шогирд, ваям албатта шогирд, ваям. Вай хунамо гӯед. Вай хунамо. Вай ёд дода, афун гузаштагӣ. Вай фақат вай намекунад ку, мисол, шоирӣ вай не, вай ҳам блогеру, ҳам дига корушо, леки шеър навистану вай кардана ман кати вай ҳамроҳ гашта омӯхтагӣ. Ман медонистам, китобча буровардаги якта. Вай ҳозир китобча буровардаги, ман китобам буровардагиш не. Ман бовар мекунед, ман ҳамин қадар шеър навистагӣ, ҳоли китобам нест, шеърам ягон ҷо ба чоп нашудааст. Худат мебурори, ин манам бурор, як дафтари тид, ягон вай китобча буровад ку, ишбо ягон китоби калом мешавад. Унтка тиде, унтка. Ман ниятам ҳаст, ки ҳамин як китобе бурораму, китоб бо ҳамроҳи ҳамин флешка даҳа мекушоед, треки 10 ба ҳамон суруд ҳаст. Ако, мани идеятон зӯр, ман маъқул, ман ин гап, ман ин гапшо ман флешкае маъқул. Мемонед трекҳоя. Ё диска мемонед, треки ду, саҳифаи ду, ҳамун суруд. Беҳтарин, беҳтарин. Сурудаша гӯш карда, шеъраша. Шеъре мекушон, ҳамун трека монандгар, ҳамун тӯри. Ҳамун саҳифа, ҳамин хел. Ако, ваям ҳамин ҳаст. Идеятон кунид неки. Мекардани акун. Ин беҳтарин. Акнун ҳамин хел ваям ҳаст. Ё программист. Ки оянда мана ҳамин ин кора ман маъқул, кардани. Ман ин чиз маъқул. Чӣ гӯед? Баъзе вақт ман китоби мехондагӣ шавам, ҳаракат мекунам, ҳамун чиза аудиоверсия аввал ёвам. Аудиоверсия ёвам, гӯш ки равам мехонам ку, ҳамун чиз каллао зӯр мешинад. Агар ҳозир ини шумоям ҳамин хел шавад, шеъри хонда равон гӯш кунед, вообще зӯр мешинад. А, акун хиёлам як навигарӣ шавад. Ҳамин Беҳтарин, ҳамин чиз баям як беҳтарин. навигарӣ шавад, ки ҳамин одамо ҳам сурудаша гӯш кунад, ҳам шеъраша хонад, ҳам саҳифа, ҳамун трек кати тӯри биёд. Правильно. Зӯр. Эй, инҷо шитиму як самбӯсе ино вай ми барои тамошо мегирид, кушоед ихия. Маҳкамако ин Ашмо. хонаи миллии Нури Маъруф мо ҳар дафъа манихе дастовиз мефисонад. Нури Маъруф. Аҳа. Панҷшанбе, а? Панҷшанбе диам ҳай, телефи ваян диам ҳай. Се буҷа нома Шехбурон. Шехбурон. Точкашон ҳай, бо оли оянда худо хоҳад бо калом мекардаги. Ҳам бе ким бе самбӯсе, манту се буд вай унҷанда бо ягла чизошон ҳай. Якчанд ҳамун чизошон ҳай. Марамад, агар дил гушта мондагӣ бошад, бемалол. Не, якта шеър гӯм, чӣ хел? О, беҳтарин мешавад. А, Бо якта ҳамин ҳозир ҳамин Нури Маъруф бе. Нури Маъруф ҳозир. Қоил кунед. То кушоданашона. То ҳамин салафани Илҳом омада? Болош вай чизе мегӯяд, вай салафана номаша. Среч, мицкиреч. А, ҳамона то кушоданатона як чор мисра чиз калам Керака якта. Як овард. қоил кунед, ако. Самбӯси Нури Маъруф, аз гармияш кунем пуф. Гармакакде. Гармак. Самбӯси Нури Маъруф, аз гармияш кунем пуф, таъмаш бошад бо лаззат, ба нархи худ меарзад. Гап нест, гап нест. Ай, намояндагони Нури Маъруф, мана маҳкамако барои шумоҳо мана хуш рӯ карда якта шеъри аҷоиб навистода. Ва када эҷод ка додам. А связо бройтон агар ягон то суруд биям, шеър нестем, метиҳам. Агар вай бошад, дил гушта монда бошад, Барои бемалол. чӣ? Барои чӣ де, мекунем, албатта, кори мо ҳамин. Ҳамихе, ҳамихе. Дигар ягон кор аз дастамон намебиёд. Ако, мисол, ҳаманда ягон хе вая шайда, гуфти гапо ки способность шай. Шумоям ҳозир ман арои ҳозир мен фаҳмидагимои суҳбат кардем, мо ҳанчи чизе метонид. Ако, чизе шумо наметонид, мана шумо савол. Наметонам, а? А. Ҳамин шино карда наметонам. Не, е? Шино карда, ҳамин чизе мегӯяд, янда Янда. мегӯяд, наметонам, бовар кунед. Ҳамин мумкин Шумо шумо бекор вале баҳрма намешнид. Лабашо мешунид. Бовар кунед, ҳамин мумкин ҳамин тағора баям ғарқ шавам. А об тарс нест меха шумонда? Не, об тарс несту, ҳамин чиз ба акнун ҳеҷ фурсат нашуд мео, завқам ҳаст ки ҳамин чиза омӯхтани ман. Агар ягон муаллим моя дида истода бошад, агар ҳамин даъват кунам, ман ба ҳамин чиза ёд тиям. Ман ҳамин чиз ба чӣ мегӯянд, хоҳишам ҳасту аз ҳамин кора наметавонам. Ҳамин роз ҳамин Лекин бассейн медонам, ки меред. бисёриҳо метавонанд ин кор. Роз ҳамин бассейн меред, 20 солаги А, муаллим. Ҳамҷанда муаллим ҳаян, ҳа? Ёд метиҳанд, а? Ако, инҷанда якта чиза шай ки, ако, аслиша гӯед, агар ҳамин дурники обба даромдед, дурники обба даромдед, агар паникау нафуроед, агар худаш гуфти гапо ки фитратан одам дурнашанда ҳайде, ҳамин чиз самосохранение ҳаракат мекунад, секин ёд мегиред, худо хоҳад. А, акнун мисол Якта ҳамин меохе, ако, ё бо ягон ҳай мегӯн? Хай, бо мо ҳамин мисол дига ҳамин касба наметавонем ку, масалан. Не, мисол, арма ҳайка метавонед? Каму беш вақтои бачагӣ ба ҳайкадагӣ, не ки баъд аз вай ҳоли ҳай Яки накардиям. Ман медонистагим, арбаи ҳайкадаги одам ҳайкада мебурвад любой время. Бачагиво ба ҳайкадагӣ. Ҳамо метарсидаги як чизомо ҳай. А, се. А бепулӣ метарсид. Ин страх асё ҳами 8 миллиард аҳолии заминанда ҳаманда ҳай. Набошад, боз як рубрика мо ҳай, ҳам мегузарем, ако. Ин рубрика саволҳои тез мегӯем мо. Тез, тез. Блиц. Блиц Блиц. вопрос. Тез гӯяд ми? Не, короче, ҳозир ино савол Савол метиҳам, метиҳам, шумо мӯл ӯй намекунед. бисёр фикр накарда сразу ҷавоб додумтон дар кор. Хуб, ҳаракат Блиц мекунем. мегӯяд, ягон забони худомо, ин саволҳои тез. Ҳамихе. Рафтем? Чойи кабуд ё чойи сиёҳ? Чойи кабуд. Соли нав ё Наврӯз? Наврӯз. Торт ё яхмос? Яхмос. Сурудҳои нав ё сурудҳои классикӣ? Сурудҳои классикӣ. Барф ё борон? Барф. Гармии офтоб ё гармии сауна? Гармии офтоб. Хорошо. Саг ё гурба? Гурба. Андроид ё Айфон? Айфон. Озудина. Чӯне? Айпад. Хорошо. Тӯҳфа гирифтан ё тӯҳфа додан? Тӯҳфа додан. Хорошо. Занг задан ё СМС навистан? СМС навистан. Мошин ё велик? Мошин, албатта. Сумалак ё оливье? Сумалак. Оромӣ ё суҳбати зиёд? Суҳбати зиёд. Пешво будан ё пайрав будан? Пайрав будан. 1 миллион сомонӣ ё сафари ҷаҳонӣ? Сафари ҷаҳонӣ. Қалам ё ручка? Ручка. Чӯе? Тезтар менависад. Қалам Қалам адо мешавад. Қалам Не, мешканад. Қалам истодан накун. Мешканам, адо мешаду. Қалам не, болои варақ ба сал навистан ба сал бисёр вақт мегирад. Ручка ҳамту ҳамту вай кунед, агар расонед, тез тез хуб, навистан мегирад, акалла намебуравад де. Давом метем. Варзиш ё истироҳат? Рост чӣ гӯям, истироҳат. Мондагӣ як. Хорошо. Себ ё нок? Себ. Пул ё бахт? Бахт, албатта. Бахт. Так, орзуи як умраи шумо? Аку инҷо Пурратар. Пурратар ки гӯидам чӣ? Ин последний савол. Ҳама орзуи ҳамин тамоми умри шумо ба якта чиза, орзуи калонатон ҳамаш. Орзуи ман, ҳама ба орзуяшон расанд. О, беҳтарин, беҳтарин. Дар қатораш ҳама ки шуд, манам ҳастам. Раҳмат шумо. Барои ҳамин мехелак орзу. Ин с одной стороны нияти нағз, лекин с другой стороны дурунашанда худашонам ҳаянд. Яъне ки ҳама ба орзуяш расад. Раҳмат, ако. Зӯр, зӯр, раҳмат, ако. Хеле ки гуфтим, барномаода якчанд рубрика мо ҳаст, якчанд бахшаш ҳаст. Узр, мана саволҳои тез ба ҷавоб додед. Акун ребусҳо мегузорем ки, ако. Саволҳои сустме? Инҷа сали ӯй кадан монда, ако. Ребусҳо мегузорем. Тамошобинони азиз, чун ҳар вақта маҳкамако пеш ёвитон, агар ҳозир экранҳо, кстати, мо инҷо досиму барои тамошобинон мебурем, чун ҳар вақта шумоҳо метавонтон сразу комментарий нависитон, мо мефаҳмем, ки шумо маҳкамако тез ёфтед. Шумо акун дар бораи цебдикши фаҳмонед. Дар бораи цебдикши мегӯям. Инҷаве як калимаи забони тоҷикӣ ва рус, калимаи тоҷикӣ. Аку мана бенед, инҷа це? Ханда. Чизе досед, а? Ханда, тахти вай ҳарфи т хат задагӣ, ҳарфи и ҷамъ. Хандаи, ханда ки кунед, дигар вақтатон чӣ хел мешавад? Вақтатон хуш мешавад. Акун инҷаве ин це шудааст? Ҳа, ин таби хуш. Аку табаша гром паттоед. Хуш. Хушбахтӣ. Барака. Хушбахтӣ. Тахташ акун вай ку теша хат задиму бемондим ки бахт. Фаҳмидӣ? Ба ҷои тахт бахт бошад беҳтар, хушбахтӣ бошад. Общий ҳозир ин Инҷаве, ако, ҳамихе кида мо ребуса ҳамихе кадосем. Ман шумо ҳозир цеви ина гуфтосам, ҳозир ин дафъара дуюмаш бо шумо ёфтантон накарда уже ҳамихе стил кида мебурад. Ба ҷои т тахт гифта бахт бе мемонед. Хушбахтӣ ёфтед, ако. Ман ин следующий. Ин бодом. Не, инҷаве ребусда, ако, инҷаве ҳарф вай ҳарф гуфтиям, калимаи рус кидаги. Шумо калимаи це бидикши ёвед акун. Рус кадагӣ? Ака, ҳозир гӯш кунед, бодом. Бодом, ҳама чор бодом. Чор бодом мевай. Бодом це мегӯяд? Буромад вай. Ва чизе? Ака, бодома це мегӯяд? Мағз шуд, чормағз. Ҳамин хеле, ака, ма ҳама Чормағз ин гудосиям ки чор мағз. Фаҳмидӣ? Умуман ба ҳамаш мағз ба дохил мешавад. Бодом. Ҳамахе. Бе ман ҳамун будам. Чормағз. Давомаш. Чормағз. Худат овезиам дори баланд ба овез ме? Не, инҷа якта гап. Дор тӯғри. Инҷа парчами чӣ? Сафед. Се шудост. Сафед ва яш. Хуш кунед ҳардуше. Сафедо. Барака ёбед. Акун ин тоҷ нишони чӣ мегӯяд? Нишонаи подшоҳӣ. Подшоҳ бо шоҳ ме ё подшоҳ ме? Чӣ гӯем? Подшоҳ грон патоиду? Шоҳ. Чӣ? Мактуб. Мактуби чӣ хел номаш бу? Хат. Бу якта. Адабитар. Адабӣ. Шоҳнома. Ана, барака ёбед. Шоҳнома. Инҷо неки якта мақолачи рускадаги. Мақолачи рускадаги рақам. Мақоли тоҷикӣ. Дарбулмасал мегӯдми? Мӯл истифода мебарем мо. Ҷудоям мӯл. Ҳаёта мо, а? Ҳаба ҳам ту бенидако. Ин якумаш се? Ҳам мем бошадам яка ду намешад ми чизе? Не, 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 не. Якаш имин се мени? Ду? Инҷанда чанд рақам? Итог чанд? 2 15 1 30. Барака ёбед. Ако, акнун мо онда яхе бо ҳозир барои шумо акнун барои ҳофизо ман яхе рубрики буровардам, рубрики ребусу, лекин ҳамун ребусанда суруди рускадагӣ. Суруди рускадагӣ. Ҳозир ман инҷо биям як суруди рускадагӣ. Мумкин ки шумо ве ҷудо нағз донед, мумкин ки надониду, лекин акун шумо ки шоир ки ҳед, назари ман шумо ве медонед. Ин як ҳофизи Канибодомӣ Акрам Шарипов ҳамин суруди хондагӣ. Инҷо ҳозир мана савол шумо. Ин чизе шуд дидосед шумо? Ҷим. Ин аломат савол. Аломати савол. Забони чисте лаҳҷавӣ ки гӯем агар чӣ мешавад? Савол. Савол пурсиш мешавад, чизе мешавад? Не, лаҳҷавӣ. Чизе мешавад. Ё ин ки? Чизе. Не, чизе. Чи? Не, бо чизе? Чи, чизе? Чува. Чува. Чува ҷим. Не, не, не. Чува ҷим ми? Дутта чува ҳай, ам ҷам. Дутта чува ҳай. Чува, чува. Чува, чува. Чува, чува. Ҳа, ай чува, чува як суруд хондагӣ буданд. Хотирам ба наомад, Акрам. Чува, чува нагӯед. Чува, чува нагӯед, ҳа, ҳа. Акрам Шарипов хондагӣ. Акрам Шарипов ҳам бу ман шумо. Ман чува, чува чува, чува эсам ба омад. Чува, чува ҷим шумо. Ҳа, хеле. Так. Ако ин чиз шумо надонед айб. Суруди машҳур, суруди ну классикиам гуфта мешавад, но классики эстрадӣ. Ба наздики хит шуд ми? Ба наздики хит шуд. Ханда куне гуллаби хандоната садқа. Айт, ёфтид. Э хунша даҳон зираи дандоната садқа. Ана раҳмат. Ин суруди современный, яке аз ҳофизаҳои Душанбе ҷудо машҳур. Лекин инҷо худаш бо номи Шабнами Сурайё неми? Не, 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 Шабнам не. Ду? Ду е чӣ мегӯяд? Ин зан ми? Не, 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 не. Ну да, хе гӯйман мешавад, монанд, монанд. Ду ёр ми? Ако. Зулайхо хондагӣ ми? Не, Фарахноз. Ҳа, рақами ду намешам. Гуфтоз ку, не гуфтоз. Ҳа, рақами ду намешам. Хоними ту намешам, ҳа? Ако инам шумо донистантон дакор. Ҳамин крючоки маҳия забони тоҷикӣ ва чӣ мегӯяд? 60. 64, шаста кардӣ ми? А, мано ба қошакот банда кардӣ. А. Ва ё нигинаям хондагӣ буди, аслаш 64. Ҳамин рубоиёти Зарафшонӣ ме? Не, ин ба фикрам Ё бухороӣ. Ҳамин хел, мавригӣ ми? Мавригӣ, Самарқанд, бухороӣ ба фикрам. 64 шаста кардӣ, ҳамин хел мана ба қошакот банда кардӣ. Инам лекин ман инаш лекин оли гуфтагитон. Ҳа, Шабнам. Шабнам. Ин чизе? Дил, дил. Не. Дила тасвираш. Дила тасвираш чӣ Ози хел модда нишон ку додост, ту? Ако, чӣ хел кир нишон додост? Шумо Даст. даст дидосед? Даст. Неку. Даста чизе шид досед? Соя. Ана. Соя дидосиям? А? Дар сояи дилам ме. Не, не, не. Не ме. Дар кунҷи дилам ме. Не, не, не. Ако. Соя тӯғри. Сояҳо. Соя. Ин дутта соя. Сояҳо. Сояҳо диламро торик кард. Сояҳо ин шаб. Сояҳои шаб ме. Ранги рӯ. Ранги не. Ранги абрӯ ме. Чашмон. Ранги чашмон. Сояҳо пушти шаб ранги чашмони ту. А, Шабним Сурайё. Ашули кӯнаш баста. Е ҷудо фалсафа ин ваятон. Осон осон мегӯед. Не, аку. Не, вай, не, ма. Тарбуз ми харбуз осон буд. Яъне ман осон Аку буд. ман ҳам гуфтам ку сустар буд. Ха, ин буд рубрики баёмо, ребусҳомо, ако. Ин барнома дароз шуда хиёлам. Не, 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 адо ҳозир, ако. Ҳа, камтар. Як Аку мо муаллим ким то занг назанид гап задан мегирим. Муаллим ҳозир занг мезанад, шумо хотир нишед. Последний рубрика мо монд. Рубрика мо тақозо, ако. Ман ҳозир шумо якчанд ҳофизҳои номашон номбар мекунам. Шумо ба фикри шумо кадомишон беҳтар, бе ягон хе вай гуфти гапо ки Хафагӣ. Хафагӣ, ҳа. Хафагӣ. Шумо номбар, ман номбар мекунам, шумо мегӯед. Паго маҳкамаҳои кӯча дидам онтон агар чӯмана нагуфтид, ин хе гапаш нашавад. Ман ба вазминтар мефуродда нисбати дигар ҳофизҳои ҳамаш клиентому. Кадоми кадоми шедритар ҳамон интихоб кунед. Шумо гӯед ки касоне ки ман выбор намекунам, ҳамонова скидка ҳай гуфтамонед. А шуд ана. Хурсанд мешавам. Ана, тамом. Хай, рафтем намшад, акаҷон. Алишер Набиев ё ки Гуласал Пӯлотова? О, я Ин бора вазн. ҳамошонам. Хай, якун якшон интихоб кунед. Акнун ин роҳҳошон дигар дигар. Не, ако, ҳамин чиз ба Ман чизаша интихоб дигар кунам? Ҳофизам омдагинанда гуфта буданд ки Хислаташа ҳояшон дигар. Хислатошона ба назар гирам, истеъдодашами, овозашами, Ако. чизе кадомаша назар бигирам? Ҳамаша куллан назар Баъзе бигиред, чиз ба якша интихоб инашон, кунед. баъзе чиз ба инашон деами хел. Ва выбор шумо ако. Интихоб дар дасти шумо. Хоҳед по популярности, хоҳед по гуфти гапо ки мӯлтар ашмо шеър харидагӣ ме. Не, гап мултар шеър харидан не. Акнун ин ақалла як он ту худашон бо мувофиқ не де ваятон охир. Ако, ман шумо гуфтам ку ин чиз Я выбор дигариш дасти шумо. Ин дигар тамоман ин дигар роҳ. Медонам. Медонам. Алишер Набиев ё Гуласал Пӯлотова. Инам ҳоланги чойми кофе гуфтаги мо бо ин ки тезтар ҳам ту штар штар гуфтан гирид фарқаш. Ҳайрон шудам. Инаша гӯям, инаша гӯям. Ҳар дошонам охир Ҳоли инҷа як раҳ. Ҷои худашон аст охир. Қабул. Бехефагӣ, ягон хе хефагиш нест инҷа. Хай, Гуласал Пулотова гӯем. Гуласал Пӯлотова. Гуласал Пӯлотова ё ин ки Низомҷон Азимов. Ин кадом ваяш ба истеъдодашон ба мео ки Ин- хонданашон ман ба ҳозир ме гуфтам ку ҳозир айн пеш чихел инам ҳамаш ҳамин хел рафтан мегирад. Уже чихел ки Гуласал ҳозир интихоб кардид, дальше бо ҳамин хел интихоб карда рафтан гирид. Кима ки хоҳӣ. Ман ҳозир некин гуфтан Барое ки мегирам. ҳамин хел вай нашавад, зина зина равад, майлаш Низомҷон Азимов мегӯм. Низомҷон Азимов. Низомҷон Азимов ё ин ки Ҳуҷҷатли Мирзовалӣ. Низомҷон Азимов. Низомҷон Азимов ё ин ки Зиёвуддин Нурзод. Акнун инҷа бо омадагӣ ба ин хай Вай, Зиёвиддин Нурзод. А, шуд. Зиёвуддин Нурзод ё ин ки Шӯҳрати Расул. Шӯҳрати Расул. Шӯҳрати Расул ё ин ки Нодирабегим Мусарзода? Нодирабегим. Нодирабегим ё ин ки Далер Кутузов? Хай, инҷа бигӯем, ки истеъдод бигем, ҳар душонам як роҳи худошон ҳаст. Хай, Нодирабегим бемеистем. Нодирабегим. Нодирабегим ё ин ки Сафар Муҳаммад? Нодирабегим. Нодирабегим. Нодирабегим ё ин ки Меҳрнигори Рустам? Нодирабегим. Нодирабегим ё ин ки Мадина Ахназарова? Акнун инҷо мо омада Мадина Ахназарова. Хай, хай, Мадина Ахназарова. Мадина Ахназарова ё ин ки Шерози Камол? Ҷудо ҳамин одамои наздика мегӯед де шумоям. Хай, Шерози Камол, мана. Шерози Камолам яке аз ҳамин ҳофизон мана, ки якта ошинаҳоро дида қоил шудагӣ будам. Қабул. Шерози Камол ё ин ки Сардорбек Солиев? Сардорбек Солиев. Сардорбек Солиев ё ин ки Озода Аҳатова? Акнун ина охир шумоям як ба и худаш кати монед, он ки одам баҳо тиядде. Сардорбек Солиев классики хон. Ако, якта чизе гӯ. Шумо ин чизе медонед, ман ин чизе медонам, лекин омма тамошобин ба ҳама ҳофиз фаҳмдида, ҳамун ба шумо ҳамихе баҳо додан гиред. Барои тамошобин ҳамаш яхе. Хуб, кима гуфтед охирин? Сардорбек, так, Шерози Камол ё ин ки Сардорбек Солиев гуфтам. Ҳа, Сардорбек Солиев. Сардорбек Солиев ё Озода Аҳатова? Озода Аҳатова. Хай, Озода Аҳатова гӯем. Чи агар, хай, акнун ба актрисагиам мека, хай. Шумо ҳофизигиш баҳо дед. Ҳофизигиш ба ме? Набошад, Сардорбек. Не, ҳардушонам охир як, хай, барои ҳамин ҷинси латиф будагишон Сардорбек мо узр мегӯем. Озода Аҳатова. Озода Аҳатова ё ин ки Ғуломҷон Мирдадоев? Оббо, аз ҷош меқапид де шумоям. Саати декун. Хай, мана Ғуломҷон. Ғуломҷон Мирдадоев ё ин ки Фараҳманд Каримов? Охи, Ғуломҷон вай Фараҳманд Каримов охи соҳаи, хай, биёед Фараҳманд Каримов. Фараҳманд Каримов ё ин ки Толибҷон Исмоилов? Толибҷон Исмоилов. Толибҷон Исмоилов ё ин ки Фирдавс Муҳиддинов? Ҷамшедҷон Исмоилов нагӯед. Ҷамшедкоям ҳаям. Ким? Толибҷон Исмоилов ё ин ки Фирдавс Муҳиддинов? Охи, Фирдавс Муҳиддинов роҳи эстрадаи мактаби падарашон, вай Толибҷон Исмоилов роҳи фолклор, ин роҳ. Ако, ма ҳамон гапи гуфтагим, барои тамошобин ҳамашон ҳофиз, тӯйба ҷиязана ҳамашон мехонанд. Хай, Фирдавс Муҳиддинов. Фирдавс Муҳиддинов. Фирдавс Муҳиддинов ё ин ки Шодмон Сулаймонӣ? Хай, мана Фирдавс Муҳиддинов интихоб кардем, мана Фирдавсҷон хафа намешам. Шодмон Сулаймонӣ ва халқи, иношон эстрадӣ, ҳардушон зӯр, аслаша гирем. Ако, ман гуфтиям, ки ягонтошон ягонтошон ганда нагуфтиям. Ин ҳозир выбор и мо шумо додисем. Шодмон Сулаймонӣ ё ин ки Нозими Юсуфзод? Ошно. Ошноҷон, хай, мана Шодмон Сулаймония мо як овоз додем, интихоб додем. Нозими Юсуфзод. Нозими Юсуфзод. Нозими Юсуфзод ё ин ки Ҷамшед Исмоилов? Бо Ҷамшед ако, Ҷамшед Исмоилов. Ҷамшед Исмоилов. Ҷамшед Исмоилов ё ин ки Рустами Азимӣ? Хай, Рустами Азимӣ. Рустам Азимӣ ё ин ки Зулайхо Мамадшоева? Рустам Азимӣ. Рустам Азимӣ ё ин ки Муҳаммад Рафиқ Кароматулло? Инҷо омадагӣ ба, хай, Муҳаммад Рафиқ гӯем ва Муҳаммад Рафиқ. Хай, Рустам Азимиам зур, Муҳаммад Рафиам зур. Хондан ба ҳардушонам қоил мекунанд охир. Яхшон гӯед акон. Яхшон гӯед ако, тарс намондам. Хай, мана Муҳаммад Рафиқ гуфтем. Муҳаммад Рафиқ Кароматулло ё ин ки Валиҷон Азизов? Муҳаммад Рафиқ акнун Роҳашон ва Валиҷон Азизов. Хай, Валиҷон Азизов. Валиҷон Азизов ё ин ки Тахмина Ниёзова? Валиҷон Азизов. Валиҷон Азизов ё ин ки Нигина Амонқулова? Хай, мана Валиҷон Азизов мо чанд бор вай кардем, интихоб кардем. Хай, Нигина Амонқулова, вай ҳам як бонуи ҳунар, ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон. Қабул. Нигина Амонқулова ё ин ки Анвар Аҳмедов? Нигина Амонқулова. Охи, роҳашон Медонам, ако. Фақат роҳ, мо фақат роҳ мековем. Роҳашонро нагӯед ман ба. Анвар, хай, Анвар Ахмедов. Анвар Аҳмедов ё ин ки Ғолибҷон Юсуфов? Ана. Дута лидера оварда ку. Ин чиз саволи вай бунде, реально Барсами, БМ Мерсми ҳайку, мехалак савол да. Хеш досика. Хай, мана акнун Анварҷон Ахмедов ҳам як дусе бор интихоб кардем. Ғолибҷон Юсупов. Ғолибҷон Юсупов ё Ғолибҷон Юсупов гӯед. Не, ако. Ё Маҳками Баҳриддин гӯедам, ман Ғолибҷон Юсупов мегӯям. Ғолибҷон Юсупов ё Маҳками Баҳриддин? Ғолибҷон Юсупов. Дӯсти азизи ман. 10 бор. Ин буд рубрика. Рубрики сравнение мо, тақозо мегӯем. Ҳамин буд куллан барнома мо, ако. Мана кӯтоҳакак барои шумо чӣ хел шуд? Ҳамин як камакак дар бораи барнома мо камакак вай мекунед. Фикри худтонро гӯед. Фикри худтонро гӯед. Барноматон беҳтарин барнома, барномае ки яке аз барномаҳои озод, ҳамин худе ки мегӯед, ки ягон аз ягон ҷо шумо ягон хел фишор нест, ягон шумо ягон рамкава нест. Последний рубрика. Ҳа, ин аку як ҳамин рости гап, ҳамин рубрикатон ин қадара маъқул немам. Ман ҳақиқа инҷа гапа росташ ку, чунки охир ва ҳама санъаткорое ки ҳозир ман номбар кардам, маҷбур кардам якташа гӯям, охир ва якташа якташ нағз, ягонташа мо гӯш кунед. Ҳамин касое шумо номбар кардед, ки халқ аллақай ҳами ваёя дӯст медорад, додагӣ ваё ҳама ҷои худаш, шунавандаи худаш, роҳ, ҳар якташ роҳи худаш. Бо баъзе ҳамихе савол метиҳед, ки мисол ин роҳи худаш ба зур, ин роҳи худаш ба зур, ама кадомаша гӯям вая? Маҳкамако хеде. Шумо гӯед, ки роҳи эстрада ба кадомашон, роҳи классикӣ ба кадом, ман гӯям, ки классикӣ ба классикӣ гӯям, ман устодои бутун гишта гим немисол. Ваё ҳасте. Устодои қӯш кунем намешавад. Маҳкамако мехе, ки ҳозир замон пеш барафтост, замон пеш барафтост, ҳар хел барномаҳо буромдост, ҳар хел рубрикаҳо буромдост, мана хел рубрикаҳо буромдост. Мо ҳамин ҷо омдае, ки уже мана ин шумои тамошо карда бояд, ки ҳофизои мо хафа нашаванд. Ин як рубрика, ин як бозӣ, ҳамуна қабул кардана ёд мегирифтаги вақт омдагӣ ҳозир. То кая мо ин хафа мешавад ва хафа мешавад, хитсое намекунем. Инҷанда хафагиш нест, ин бозӣ. Масалан, ҷои шумо ягонта ҳофиз биёду ҳамин рубрика ба шумои интихоб накунад, шумо хафа мешидме? Не, барои чӣ хафа мешавам? Хай, акнун вая шумо ҳамин хел меҳмонитон, ки вай маҷбур мешавад як касе интихоб кунад, як кас хафа нашавад. Ҳозир агар гӯйтон, агар ман ҳамин худам, агар хоҳиши худам моитон, агар ҳами ҳофизо зур, ҳамашон роҳи худашон. Не, фикри моям ҳамашон нағз, моям ҳамашон, барои мо ҳамашон нағз. Ҳам ту кунед агар ҳозир аку мо шумо ва ҳамин чиза гуфтагӣ мо камакак бошадам, як муту це мегӯяд, аз он комфортитон буровардем шумо, чӣ мешад. Ин чиза барои ханда, барои хафагӣ нешавад. Он ҳофизое ки тамошо кардостон, касоне ки маҳкамако интихоб накардам, ба ногоҳ ягон хафагиш нашавад. Моям ин чиза кардост, мо чиза барои шӯхӣ амихе. Ако шеърнависӣ будам гуфтид, ако мана барнома буд. Охирин шеъре ки оз навистам аку. Як дар бори барнома як қоил кунед моя. Шумо мана боб кардед, манам боб мекунам. Тамом, тамом. Охираш ма боб кардед мана. Қабул, ако, малаш. Якта шеър навистам дар бораи ҳамин барнома, ҳамин то ҳамин ман ҳамин видеокамераҳоя ҷобаҷо кардана, ҳамин вая дида, ман ҳамин чиз мегӯям, ки зебогиҳоя дида, ина бинед, чӣ хел ҳаваси одам мебиёд. Фотозони Эванте ме? Фотозони чизе? Эванте. Эванте. Ман ҳамина дида илҳомам омад. Кани якта хонед чи? Барнома гапа росташ, ҳама мегӯяд хосташ, гӯё ҳамаш гапи рост, вақти майхӯрӣ чун тост, вақти майхӯрӣ тост гирида гапа ростша мегӯд, бо гапҳои худ Санҷар мебарад ба лаби ҷар, гапа ковад бо ханда. Аз ҳар чӣ ёбад хабар. Так, аз суханҳои мақсуд бахилҳо мекунанд дуд. Қабул. Мехоҳад бар саволаш ҷавоб диҳем мо зуд зуд. Зуд. Дилтанг асал. Сале. Шавқовар аст барнома бо хандаву ҳангома. Мо омадем меҳмонӣ, вазнин нафурод сонӣ. Ҳамин гапатон, ҳамин адоми? Не, шӯхӣ буд ҳамаи ин аз Маҳками Баҳриддин. Гап нест, гап нест. Ако, раҳмати калом барои вазмин нафуромданаш. Мо шуморо ҳамту гузел намекунем, ако, вале камакак боштам дастовез. Ман ин сертификати подарочный барои гирифтани 50-та мантуи ташкентский аз ошхонаи миллии Нури Маъруф. Ҳамин сертификат гирифтагар, худо хоҳад, шумо 50-та мантуи хоҳед якбора мегиред, хоҳед ҳар замон гузаштагиран дата дата бетки буридан мешавад, ако, ва интихоб дар дасти шумо. Шумо ягон бор даромдагими ошхонаи Нури Маъруф бе? Ако, вай хотирниши, ҳамин чизе барид, тамом. Ин пешиташ не, сураташ кам кор буд мешавад. Раҳматҳои калон, раҳматҳои Бояд калон. сухан кунем, тамом. Шумо ягон бор даромдагими ошхонаи? Ҳа, инҷа бо ман даромадагӣ, ман ҳам панҷшанбегиш ба чанд бор даромадагӣ, нағз, беҳтарин даромадагӣ. Унҷо чанд намуд самбусаҳо ҳастанд. Иҳа, беҳад бисёр, самбусашонам бисёр, Расмош боло. Мантушонам Бахе. бисёр. Фасон. Не, ҳозир мантуе ки шумо вайка достам, пешниҳод Самбуса. достам, не, ин манту, манту, ҳа. мантуи Мантуи ташкентский. ташкентский. Инам як аҷоиб, моям айн хӯрда ки ҳақиқатан ба маза. Ба маза. Хуб, хуб. Бемалол рақса гишта. Раҳмати калон. Хуб. Раҳмати калон. Маҳкам акун, ин буд Миннатдор. барномаи мо. Шумо ба раҳмати калон, ки вақти худатона дариқ надошта дариқ надошта омдид. омдид. Гузарондид, мана ҳамаш зӯр. Шумо ба раҳмат, суҳбато зӯр шуд, ако. Ҳа, шумо Ҳамин? баям раҳмати калон, лекин якти дига охирин майлаш як савол метиҳам. Бемалол. Барои чӣ мана интихоб кардедтон шумо? Ако, шумо акои худомо боинда. Мо суҳбатон бо суҳбатҳои озод ку. Ҳамин хел суҳбат кунем ки вай нашавад гуфтим. Се мегӯд ве, як ту худомои ягон хел чорчӯбӣ нагирим гуфтем. Чӣ хеле ки ман мисол ино суҳбат ки мешавем, шумо кедам ман ҳамин хел суҳбат мекунам, иноям ҳамин хел ҳам ба ха, шумо одами дилкушод, ман медонам шумо. Ҳамин барномае ки ҳозир гузарондему ҳамин суҳбатҳое ки кардем, шумо қаноатманд бошедон, агар ман аҳамин хурсанд. Албатта, асосаш тамошобинои мо қаноатманд шаванд. Чӣ хеле ки шумо, а, кстати, чӯ шумое гуфтем. Шумоям комментариҳо одамо нависагӣ буданд ки Маҳким Баҳриддинам ҷезинтон гуфтем. Ҳам ту ме? Инам буд, неки инам. Хай, раҳмат ҳамаҳо баям. Раҳмат тамошобинон. Мухлисони худатон гуфтагӣ ҳама даъват кардем. Чӣ ки гуфтем, ҳамон мухлисо бо як бор мегӯем ки мухлиси шумо, мухлиси мо, мухлиси барномаи Гапи росташ ки ҳамин барномаи тамошо карда, обязательно, дӯстони азиз, фикри худатонро дар комментарий нависитон. Оянда бо кима даъват кунем? Баъзе, масалан, шумо калатон мегӯям, рубрикаҳои зӯр зӯр мебиёд, ҳамин рубрика гузаронтон гуфта нависитон мешавад. Чизе ки пешниҳод бошад, нависитон, мо ҳама комментариҳои хонда, ҳамон даркориша мегирем. Хай, ин буд барномаи мо. Ногуфта намонем, барномаи мо сабташ дар фотозонаи Иванте гузаштааст. Дар ин ҷо зиёда аз 20-та локатсия, ки шумо бемалол омда фотосессиятонро гузаронда метавонтон. Сабти барномаҳои студияи Симо сабт кардосиянд. Кӯтоҳ вақт ба шумоҳои тӯи маъракаотонро танзим карда ба дастҳои шумо мерасонанд бо сифатҳои HD, Full HD, 4K. Раҳмат спонсорҳои мо ва ширкати T7 ба ки мои дастгирӣ кардосиям ва ошхонаи миллии Нури Маъруф ба ки мо ва ҳар замон ҳамихел самбӯсаҳои бо лаззата оварда дастрас мекунанд ва барнома ва мегӯяд, меҳмони барнома мо бе дастовез гусел намекунанд. Ва ин буд барномаи Гапа росташ бо Маҳками Баҳриддин. Ҳамотон ба раҳмати калон. Саломат бошед. Хайр.